марги судхур аз рӯи асари Садриддин Айнӣ. филми ҳунарӣ ва драмавӣ марги судхур дар гузашта бо забони русӣ наворбардорӣ гардида буд. баъдан дар даврони соҳиби истиқлолии мамлакат филми мазкур аз ҷониби нависанда ва тарҷумони тоҷик Маҷид Салим бо забони тоҷикӣ тарҷума карда шуд. ин асарро устод Садриддин Айнӣ соли 1939 таълиф намуда, миёни дигар асарҳояш мавқеи хоса пайдо кард. вобаста ба аҳамияти асар дар замони имрӯз ва чӣ гуна сурат гирифтани дубляжи он, тарҷумони филм чунин зикр намуд. حقی دستم را کی میدهد؟ اندگیسته در بینه در روزو چی؟ نه حاضر دهد. بعد دو برابر بگیری. فیلمی هنری مرگ صدخور ترجمهش اونقدر آسان نبود چون که این یک مسئولیت بسیار خیلی بلند بود و اون پاکی زبان تازگی زبان رو نگاه داشتن در کود و من بسیار خرسند شدم که همین با قلم ما این روی نوار آمد، یعنی که بسیار زیبا خوب آمد و در اونجا فیلم رو بهترین هنرمندان دوبلیاژ کردن، یعنی که آواز دادن و فیلم با آوازها و چهره‌های آشنای سینماگران تاجیک، هنرمندان تاجیک صورت گرفت و فیلم در یک مدت کوتاه مقبول تماشابینان گردید و امروز بینید که در قطار دیگر اون شاهکاری‌های سینما فیلمی مرگ صدخور پیوسته مورد تماشابینان است. ба нависанда ва академики шинохтаи тоҷик Садриддин Айнӣ мушоҳида ва кунҷковӣ имкон додааст ки ашхоси хасисро дар симои хориҷканва бо тамоми ҷузъиёташ ошкор намояд. тарҷумони филми марги судхур Маҷид Салим дар тарҷумаи асару дигар филмҳои синамогарони ҷаҳонӣ саҳм дошта то кунун филмҳои тарҷума кардааш бо забони шевову фасеҳи тоҷикӣ дар телевизионҳои ҷумҳурӣ пешниҳоди бинандаҳо гардонида мешаванд. имрӯз тамошобини мо баробари тамошои филми марги судхур гӯё ки ҳамон китобро мутолиа мекунад. ин қадар филми хуб аст ки масалан ҳамон асар дар ҳамин филм умри дубора ёфтааст. нақши қоричканба дар филм барои аксарияти бинандаҳо ошност, вале иҷрокунандаи онро шояд бисёриҳо надонанд. Зоҳир Дусматов, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, офарандаи нақши қоричканба дар филми марги судхур мебошад. Ассалому алайкум. забон воситаи муҳимтарин ва муаррификунандаи таъриху фарҳанги ҳар як миллат ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ дар замони имрӯз тарҷумаи филмҳои хориҷӣ бо забони тоҷикӣ на танҳо барои бинандаҳо, балки баҳри тарғиби забони ноби тоҷик ва ташаккули он аҳамияти муҳим дорад. тавассути филмҳои зебову гуворои ки тарҷума мешаванд ба забони тоҷикӣ ва рӯи навор мебиёнд пахш мегарданд, тамошобини мо бори дигар ба ширинии забон, ба тозагии забон, ба фасоҳати забон, ба ин алфози нотакрор ва зебо аз наздик ошноӣ пайдо мекунад, яъне ки дӯст медорад забонро. синамогарони ватанӣ дар давраҳои гуногуни таърих ба таҳияи филмҳоеро оварданд ки расму оин, фарҳанг ва рӯзгори мардуми тоҷик дар онҳо нишон дода шудааст. филми марги судхур аз зумраи чунин филмҳое ба шумор меравад ки аз ҷониби коргардони шинохтаи синамои миллӣ Тоҳир Собиров таҳия шудааст. филми мазкур соли 1968 бо дипломи кинофестивали байналмилалии кишварҳои Осиё ва Африқо сарфароз шуд. сол аз сол тарҷума ва дубляжи филмҳои синамогарони хориҷ бо забони тоҷикӣ дар идораҳои дубляжи телевизионҳои кишвар бештар гардидааст ки ин дар ҳифзи арзишҳои фарҳангӣ, алалхусус забони тоҷикӣ дар замони тамоюли фарҳангҳо нақши муассир мегузорад.